ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шумо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор боша, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафарғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсияро фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. дӯстони азиз, касоне ки хоҳиши бо равон кардан доред ба Тоҷикистон, яъне ки аз Москва ва Московская област, марҳамат, мо ба шумо як ширкати боёнок тавсия медиҳем. ширкати Кай Парвиз мебошад. 10 сола таҷрибаи корӣ дорад. ба ҳама ҷои Тоҷикистон, яъне ки ба ҳама ҷои шаҳр ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон равон мекунад. ва касоне ки агар аз 150 кило бор зиёд доштагӣ бошад, рафта худшон аз дари хонатон мегирад ва ба Тоҷикистон равон мекунад. адреси ширкат дар метро Котельник. марҳамат, муроҷиат кунед. аз номи сомонаи мо Насим Теҷе салом расонед. дӯстони азиз ва подписчикони муҳтарам, ҳама каса созен хубен, хушомадед ба канали мо Арзон Теҷе. якумин эълони мо шербачо замини фурӯшӣ ҳастаи қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, ҷамоати Ҳисор ва деҳаи Булбулчашма гуфтагиай. замин 6 сотиқа дӯстони азиз ва гуфтагиай ки 700 метр дуртар дар наздикиаш об мебошад ва 200 метр дигар гуфтагиай ки дӯстони азиз сведам наздикшай қарибишнай. нарша 35 000 сомонӣ мегӯяд. нархи охиршай дӯстони азиз, дигар вапше савдо намешавад. нархи охираш. рақамҳои ватсаби соҳиби замин 930 +7 784 1983. заминхарҳо марҳамат, займ бизанед, успеҳ кунед шерёнар ва апашкое ки замин гуфтагӣ буданд, марҳамат, муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, дуюмин эълонамон хонаи фурӯшӣ ҳастаи қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Фирдавсӣ, тарафҳои Гипраземда қарор дорад. хона ремонтҳои беҳтарин ва 4 дар хона мебошад. дар 2 сотиқ замин ҷойгир шудааст. дӯстони азиз, нархи хонара 715 000 сомонӣ мегӯяд ки боз гуфтагиай муомилаи хуб дорад. обу свет дар наздикиаш ҳастад. дар наздики хона мактабу магазини балниса ҳастад. дӯстони азиз, рақамҳои соҳибхона 803 01 95 95. марҳамат, дар тамос шавед. дӯстони азиз, сеюмин эълонамон хонаи фурӯшӣ мебошад. қарор дорад дар ноҳияи Хуросон, кӯчаи Муродов гуфтагиай. 4 дар хона мебошад. кухни бания дорад. гуфтагиай ки ҳавзи 40 тонага барои об дорад. масоҳати заминаш 7 сотиқ замин аст. дӯстони азиз, калидори ДБ7 дорад. ҳуҷҷатҳояш ҳамааш 100%, гирду атрофаш маҳкам. нархи хонара 315 000 сомонӣ мегӯяд. дӯстони азиз, ина марҳамат, даруни хонара бо диққат тамошо кунед. чӣ хел ремонтҳои беҳтарин кардагиай. бо нархи 315 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. рақамҳо дар рӯи экран. марҳамат, дар тамос шавед. дӯстони азиз, агар шумо мехоҳед ки аз нархи навои хонаҳо, заминҳо бохабар бошед, ҳатман дар канали мо обуна шавед. чорумин эълонамон шербачо хонаи фурӯшӣ ҳастаи қарор дорад дар шаҳри Душанбе. 3 дар хона, 10 сотиқ замин, ҳаммом, кухни, ошхона алоҳида, боду ҳавои тоза, дарахтҳо мевадиянда дорад. хона адресҳо дар Адирои Зарафшон, деҳаи Алмуғон. дар ватсап займ бизанед. гуфтагиай алиш мешавад ба квартира боло иш маслиҳат мекунем. вариантҳоро гуфтагиай пешниҳод кунед. 3 дар хона, 10 сотиқ замин, нархи хонара 250 000 сомонӣ мегӯяд. дӯстони азиз, рақамҳои ватсаби соҳибхона 931 02 25 66. ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед.
дӯстони азиз, подписчикони дар шаҳри Исфара будагӣ, марҳамат, як хонаи арзон сарошна фурӯшӣ мебошад. Хонаи фурӯшӣ ҳастад, қарор дорад дар шаҳри Исфара, тарафҳои Шуров гуфтагиай. 3 дар хона мебошад ва масоҳати заминаш 6 сотиқ замина. Нархи хонаро бордро 120 000 сомонӣ мегӯяд. Марҳамат, хонаи фурӯшӣ бо нархи арзон сарошна фурӯшиай, 3 дар хона ва 6 сотиқ заминай. Рақамҳои соҳибхона бордоро 918 42 23 75 ба ҳамин рақамҳо тариқи номерҳои дастишон дар тамос шавед. дӯстони азиз, агар шумо чунин хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед, мехоҳед ки сарошна фурӯш наша, дар ватсап мо роҳӣ кунед, реклама карда, дар оянда реклама карда, дӯстони азиз, фурӯхта медиҳем ва ин корро бозем ба хотири меҳнатҳои мо. Раҳмати калом барои дастгирии беҳтаринтон. марҳамат, апау хоҳарое ва бордорое ки аз шаҳри Ваҳдат хона гуфтагӣ буд, хонаи фурӯшӣ ҳастад, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, тарафҳои яъне ки дарёи Кофарниҳон гуфтагӣ хулоса. дӯстони азиз, ҳамон тарафҳо ина хонара бо диққат рӯш тамошо кунед. Ростига 5 та сурат роҳӣ кардагиан дӯстони азиз, аз берунш равон кардагӣ нестанд. ба касоне ки маъқул дошидагӣ бошад, 3 дар хона мебошад ва масоҳати заминаш 6 сотиқ заминай. нархи хонара 300 000 сомонӣ мегӯяд. обу свет пастсаяни ҳастай, лимит нестай гуфтаги бордоро. марҳамат, тариқи номерҳои охираш 1515 кадӣ дар тамос шавед. ана бародарое ки аз ноҳияи Қумсангир заминхар бошад, дӯстони азиз, марҳамат, бо диққат гӯш кунед. хонаи фурӯшӣ ҳастад, дӯстони азиз, қарор дорад дар ноҳияи Қумсангир, пешина ҷайҳун дар 4 долина. масоҳати 12 сотиқ замин фурӯхта мешавад. хона, дӯстони азиз, бо яъне ки хишти лои бардошта шудааст, коробка мебошад. ина хай дар наводи дестен чӣ хел ҳастай. нархша 45 000 сомонӣ мегӯяд бародаро. ина марҳамат, бо нархи арзон сарошна фурӯшӣ. рақамҳо барои тамос 937 53 00 54 ба ҳамин рақамҳо дар тамос шавед. шербачаҳо, раҳмати калом барои дастгирии беҳтаринтон. лайкҳоро бизем ва дар канал подписатсия кунед. боқӣ сарбаланду хунообод бошед. худованди меҳрубон нигаҳбон бошад. хайр дӯстон, ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ.